Ҳамдиёрони азиз, мо аз Истанбул, вилояти Герасун омадем. Назди Баҳри Сиёҳ ҳамшаҳримонро ёфтем. Апа Ҳикматҳои, салом алейкум, хуш омадед. Почомон Мехмед ака, салом алейкум. Мехмед абе, ана акаи Мунаввар ва модари акаи Мехмед Фотимахон, кампири 97-сола, 97-сола, ки ин кас фақат дуо мегирем. Мо омадем, апаи Ҳикматҳои моя меҳмондорӣ кардан. Мо хӯрдем, аллакай хӯрокро хӯрда шудем, раҳмат. Ва ангури Тоҷикистон, мана кишмиши номдори Аватар ва ангури Маникюр Фингер омада то ҳамин вилоята расид, 7000 километр. Ва ба почомон Мехмедбей, Мехмедабей сахт маъқул шуд. Маъқул шуд, мепурсед кани? Beğendin mi diyor. Süper. Very good. Very good, супер. Very nice. Ана, супер гуфтодастед. Супер. Ҳамдиёрони азиз, аз номи ҳамаи шумо апаи Ҳикматҳоеро мо ташаккур мегӯем. Апаҷон, барои меҳмондориятон тоҷикии худамон ёфтем, омадем, раҳмат шумо. Ба паго навор интизор шавед дар бораи чормағзи фундук. Худо хоҳад, паго манамин Меҳмед почомон, язнамон Меҳмед ба мо дар бораи боғҳои фундук нишон медиҳад. Ана, аки Мунаввар, шумоам хуш омадед, раҳмат ба диққататон.